салом алейкум, дӯстони азиз. Номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Дар видеои динагина ҳаст комментарие ки Исоқов Аюб ту даштномои безеб мекунӣ. Ма 1 соли 3 моҳ мешава касе бошӣ набошӣ. Ягон видеомда ягон шаҳрванди Тоҷикистон ман пас задагӣ нестам и нахоҳам пас зад. Шумо хушрӯя гӯш кунед. Исоқов Аюб зидди кӣ гап задеса? Ман группаи 24 гуфтесам, назатиё гуфтесам, ман иёра шаҳрванди Тоҷикистон ҳисоб намекунам. И мардими муқаддаси тоҷик иёра шаҳрванд ҳисоб намекунам. Чон гуфтесам? Вақте ки Ҳусейн Ашур бо кличкаи Калмырғ даже гуглда Калмырғ бинависен, рожаи Далбаёби муддак меброяд. Назатиё Далбаё. Ма Иқбола Далбаё мегӯ, вале ки Назатиё чон Далбаё бош мегӯ. Мегӯ ӯ Далбаё бошад, ту чӣ ба тамоми Назатиёро пас задеси? Ман пас назадесам тамоми Назатиёро. Ман туф кардагӣ, ихоҳам дарши туф кард. Барое ки чӣ азобое ки мо кашисем, шумо иҷода виноватед. Шумо мегам, шумо бенанг беномусед. Ба ман қатъиё чӣ хел гап занам? Шумо должне мардуми муҳоҷир моро бихӯронед. Рӯи рост талбидесам. Ёра просто қашон кардагия ки Исоқов Аюб пастияни ҳаромхӯршон мегӯяд. Хеле ранг намуша нигоҳ ки мардай. Да плевать, шумо да пасер ки ҳастед. Ман туф кардагиам ҳамин хел мардие ки биброед гӯй хай 100 сима 150 сима роимон ки мо ан зиндагӣ дорем. Калмырғ бин мард нӯшида. Ти як петушок, ти як петушара Далбаёб, ти нанги номуси марди тоҷика пас задагӣ дар Европа. Муддак. Бурӯ ки сирх мепӯшава, киртаи кабутир, носткиёш сиёҳ, туфлиш сафед. Чӣ хел қатъи петух гап занам? Чӣ хел? Ҳеҷ вақт эй мардам шумо иёра шаҳрванд ҳисобшон накунед. Ва ман қатъиё ай 100%, 1% гап задесам. Гуфтесам шумо, ман иёра фаҳмондесам. Модари тоҷика чақа нашин. Мегӯё нафаҳмидесам. Ачаи ман Иқбол мегӯяд, ачаи ман пешам дай. Бафта як бародар, ака очаево очаи мо оча не? Ачаи ман пешам дай. Хӯй бимбарам хел ачае ки хел ти Далбаёба калон кард, шир дод калон кард. Лаънат барам хел ача. Худо бизанадтара. Марамад. Кадом тоҷик ача гуфтагия? Чи ача? Мо оча мегӯем. Айму ача гуфтара мама бигӯ. Хеле хубае ача. Чурбан. Ман дар нанги номуси шаҳрвандӣ ту ман туф кардагӣ. Гулбако. Чурбан. Кадоме ки нидавоне ҳастӣ, ай канал куч бибанд. Тамошо накун. Ман бисёр чиҳо маъқул нест, лекин ман болош мекунам. Шумо тамошо мекунед, вақт меёвед, комментария менависед. Ай пишти зиндагӣ чада ай ҳамада хубаш. Тамошо накун лучи. Худованд гуфтаге, эй бандам, ҳаракат ай ту, баракат ай ман. Худ 10-15 минут мешинӣ видеои манро тамошо мекунӣ, комментария менависӣ, мебури брай пишти зиндагӣ чай. мебури тикток дар соатҳои соат 6-10. Баъд мегӯ ки ман 35 дар дуромада ман соҳиби хона нестам. Бимбарам хел марде ки ҳамин сухана гап мезанад. Бимбарам хел мард. Асри 21.
мо бояд душмана ай дӯст бояд мо фарқ кунем. Просто мара алам мекуна рожа юран ёки хушон гуфтеса ки мо кием. ин сиганора бояд ҳам хатишон гап занда кора. ман мехоҳам ки иёра тарбияшон битам. ман мехоҳам ки иёра барои рост барам ё бояд ранги одам зиндагӣ кунам ё даже и ҳаромо даже намедонанд ки дар постел бояд бача қати духта хоҳхез кунам, бояд духта қати бача хоҳхез кунам. ё намедонанд, даже иёра намедонанд. иёра мо чӣ хел шаҳрванд ҳисобшон кунем. ман мехоҳам ки ҳама ин хоинора, ин мусрора бигирим барам Тоҷикистон. ҳаст такой государственный институт. ман мехоҳам иёра дохилшон кунам. 24 соат ман иёра мехоҳам дарсшон будам. баъди 30 сол насиб боша, баъд мебироям ай институт. красный диплом хати. баъд ранги одам зиндагӣ мекунам. ман мехоҳам иёра хушвақ тарбияшон будам. хушвақ. бояд мо иёра бифаҳмонемшон ки мо мардуми тоҷик историяи хуб дорем. бо мегӯтон хоино ман бояд шуморо барам Тоҷикистон. бо мегӯтон ки Тоҷикистонда хела як институт аст государственный. аёто набирорем. государственный институт аст. шуморо бояд 30 сол дарс додан дар кора. 30 сол. 24 соат ман шуморо дарстон медам. 24 соат свет гирёнай. 24 соат. 30 сол пас мебуроем ва хушвақ зиндагӣ мекунем. ранги одам. ман ҳақиқата гап мезанам. бале ягон ҷода Исоқов Айюб ягон габи нодурзагӣ нест. иёра бояд мо дарсшон бидем. иёра бояд мо раи рост барем. зинда бошем. сабр. дӯстони азиз, мардуми ғариби тоҷик ҳамаш хуб мешавад. бихонед. бихонед. тикток да наши. тикток ҷои шумо нест ҷавонон. як китоба биги бихон. 2 моҳ попробовать кун. бихон. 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 зинда бошед.